در дарвоз яке аз ноҳияҳои марзии тоҷикистон бо афғонистон ба қавли мақомот барои амалҳои ифротгароӣ 10 нафар боздошт ва 3 нафар аз онҳо барои таҳқиқ ба маркази ноҳияи вилояти Бадахшон шаҳри Хорух фиристода шуданд. рӯзи шанбеи 5 май кормандони интизомӣ таҳи як рейд дар маркази ноҳияи дарвоз шаҳраки Қалайхум ва деҳаҳои атрофи он афродеро ки либоси монанд ба ҳоҷиён яъне либоси сафеди дароз доштанд боздошт намуданд. мақомот мегӯянд додгоҳ рӯшан хоҳад кард ки гуноҳи аслии онҳо чист. Зарина Мирзозода муовини раиси ноҳияи дарвоз рӯзи 7 май ба радио Зодӣ гуфт афроди боздоштшуда аслан амали таблиғу ташвиқи тундгароӣ надоштанд ва аз 10 нафар 3 тани онҳо ба Хорух бурда шуданд. муовини раиси ноҳия афзуд ки ҷурми 3 нафар танҳо баъди ҳукми додгоҳ маълум хоҳад шуд. он 7 нафар баъди пурсиш озод карда шуданд ва дар миёни 3 нафаре ки ба Хорух ба мақоми достонӣ фиристода шуданд танҳо як нафар ҳоҷӣ буд ва дигарон аслан ба Русия ба муҳоҷират мерафтанд ва меомаданд, афзуд Зарина Мирзозода. ба қавли муовини раиси ноҳияи дарвоз ҳоло баъди ин ҳодиса барномаҳои таблиғу ташвиқи зидди тундгароӣ дар байни мардум ба роҳ монда хоҳад шуд. ба назари огоҳони умур таи чанд соли ахир ин нахустин ҳодисаи боздошти афрод дар ноҳияи дарвоз ба гумони тундгароӣ мебошад. бархе аз коршиносон мегӯянд ки имкон дорад баъди пахши хабари таҷаммуи гурӯҳи Толибон дар марзи муштараки Тоҷикистон Афғонистон мақомоти кишвар вазъро бештар таҳти назорат гирифтанд. мақомот дар Тоҷикистон солиёни охир сару либоси сокинонро назорат мекунанд ва мегӯянд мухолифи ин ҳастанд ки сокинон таваҷҷӯҳ ба либоси мазҳабии бегона дошта бошанд. чунин назорат ҳам аз болои либоси занон ва ҳам мардоне ба роҳ монда шудааст ки ба пӯшидани либоси мазҳабӣ ба қавли мақомот хилоф бо анъанаҳои миллӣ ва мазҳаби ҳанафӣ мебошанд. аъзам шоҳи Ширговадӣ коршиноси тоҷик мегӯяд бори аввал аст ки бо пахши ин хабар дар бораи боздошти 10 нафар бо гумони тундгароӣ дар дарвоз аз эҳтимоли вуҷуди тундравӣ дар ин ноҳия огоҳ мешавад. ноҳияи дарвози Тоҷикистон бо вулусволиҳои Куфоб, Шикай, Нусай, Моимай ва дарвози болои вилояти Бадахшони Афғонистон тақрибан 200 километр ҳам марз аст. аҳолии дарвози Афғонистон низ тоҷикон ҳастанд ва дар миёни сокинони ин минтақа гурӯҳи Толибон ва дигар созмонҳои ифротӣ нуфузе надоранд.